Иҷо биши ака? Э, дар кор нест ака. Тамом ҳамаша ёфтам. Ёфтӣ? Ҳама каналҳоро ёфтам ака. Э, хай биши охи. Не, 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 дар кор нест ака, ман сарвисма мерам. Ин ака гӯш ки мара. Ина канали футбол гуфтӣ, ина футбол. Ҳами ҳамин мада ҳами асоси ҳами футбол накунем. Мо худо мухлиси футболум ку. Саломат. Чанд канал ёфти футбол? Ина ина 5-6 канал ина футбол мерава. Ина консерт. Ина ахбор. Э, раҳмат. Ина ҳама чи ҳаст. Э, бовар ки рӯз я сторо овардем, ҳами саҳар то бегара зан зад мондагӣ каналҳоро мудалил кард. Ҳамин сантехник оварда ёфти. Хадам да занг мезани, биём дарам да соз кунам. Гӯш ка ака, дар дасти кӯдакҳо додан дар кон нест бисёри бадохӣ. Ина саломат боши ака. Ма як ҷои дига бояд бурам, я бародара телевизорша бинам, антеннаша соз кунам, паноҳ ба худо акаҷон. Э, раҳмат. Ака, баъд ҳаққи кортон чанд сум мешавад? Ҳаққи кор ака гуфтам тако ҳамун чизе ки айдили фуроя ака. Ман Хуш омадӣ акаҷон, раҳмат. Бовар намекунам ки мара дӯст доштаи, гулҳои муҳаббат барои дӯст куштаи. Э, бовар ки ҳамин дар ҳақиқатан усто устои зур буда. Хай ҳами хондагӣ хондагӣ. Канали футбол, ина киноҳо, консертҳо. И бача мо бояд арӯсумда занг мезадам. Алло, ҷон, бахшиш камтар дер кардам. Чо кардӣ? Буромадӣ ту? Ина ҷони ман буд кардам, тамом кардам, пӯшидаистам, ина буромадаистам, тамом ина мебуром. Қасаросима ин шумора? Э, ту ҳозиам наромадӣ? О, як соат пеш ман туро занг зада будам ки тиёр шав. Ина буромадам, буромадам ҷони ман. Хай гӯш каргине мара. Ҳозир ман таги домто миём, сигнал метум, тез биро. Чӣ мезанӣ, чӣ мезанӣ? Сигнал метум, сигнал. Во, ҷони мо мошин харидӣ? Не, сигнал харидум. Э, мара сарма гоҷиқид, мара сарма гоҷиқид, ки ман инами ҳамаро ранги хидм хиёл мекунам охи. Инами пула гирифтам, ина қарз додем, ина ки нига додем, ина. Мегам ба по, ба даст додӣ, ба по медавӣ. Ҳами гап рост будай. Ина зимистон омадай, кимир гирифтан дар кор, продуктак дар кора гирифтан дар кор. Ман ҳайрон мешам охи, ман чӣ кунам, ман намедонам инами одаморо охи, ман чӣ кунам ина. Инами Саъдира ина ки қарза додем, телефонша намевардор охи. Хай ту телефонта вардор, бугӯ ки хай ҳам хеле проблема дорам, як рӯз дига ваъда ки майли ман бовар мекунам. Телефонта чӣ дар намевардорӣ охи? Ай неста ина барои ҳамин қапал ина ки ман хезам ҳар рӯз дари хонаи ту биём. Баъд чӣ мегӯян ҳамин ҳамсояи ту охи? Саъдӣ? Э, Саъдӣ! Ман медонам инами хонада не ки телефонша намевардорам. Бо ина файрод касе берун мебурад. Ҳамин калаи мара гов ҷиқида. Ман чӣ хел ҳамин бачара чӣ хел мара то дод. Ман ҳамин бачара пул қарз додам, ман ҳайрон мешам. Саъдӣ? Ина ай хонаш намебурад. Э, Саъдӣ! Назани анга созе? Саломатият хубай анга тинҷи? Шукр, шукр. Саъдиро бо файрод кини анга? Нестай Саъдӣ. Хонада нестай Саъдӣ? Не, не, Саъдӣ нест. Тоба кардам. Охи зангш мезанад, намевардора ангаҷон. Охи ҳамин пул гуфта буд ина 4 моҳ пеш, як ду сум пулш дода будем. Наход телефонша навардора охи. Ина калучош ҳамин ҷада анга. О бугенша бере буроя. И пас пеш як калуч дора. Ҳамин хонада ба фикром бугенша буроя охи. О, тоба кардам худоҷон. Нестай гуфтум, чӣ ба шумо мара бовар намекунед? Ҳамин ҷада янга. Бовар ки ҳамин шаб рӯз кадима мегашт, дар ҳамин пошт як калуч мегашт. Ина калучош ҳамин ҷадай ку, ҳамин як калуч дора охи. Файродш кунем, буроя мегум бо охи. Э, ака, чӯ дурӯғ мегӣ? Ина мо бо як калучи дигам дорум. ла ла лай лай ла ла лай ла ла лай лай ла лай. Иги ҷо шиди та дер кард. Ҷора хушрӯ. Ой, ассалому алайкум. Бин, бин. Чӣ хели шумо? Раҳмат, шумо чӣ хел? Наз. Соз. Саломатия хуб. Расул. Э, бигзарен. Хуш омадӣ, хуш омадӣ. Ташкилӣ нами? О, барои шуморо охи. Бигзарен. Гап нест, як тида, ите як тида. О, бишне. Чӣ хел омадӣ раҳда? Э, тарсид, тарсид омадӣ. Чӣ ба? Бишне. Охи, подъезда буромдесам, ам хел подъезда. Гуфтум яке нишносам ман. Хуб намешам. Хули яке ягон кас не, ман барои ҳам тарсидесам. Э, не, иҷа ки меоя? Ира нав гирифтум, чӣ хела квартира? Квартира зур, хушрӯ. Хушрӯ, ая? О, хушрӯ. Ира нав гирифтум, ки иҷара ҳеҷ ка намедона. Ҳеҷ ка намедона? Не, не, худат якум одами омадасти. Э, хуш омадӣ, Саидҷон. Чой бризм? О, мали мали ачи бурез. Чой ти ширин айда даст ҳама хел ранги асал ме. Осо хам резонди? Да, охо ҳами хита мебинам ҳамаи чай дасту хеле меларза. Сиёса дорум, да, сиёса. Хадиди я квартира. Ин квартира хушрӯ ки гирифт? Яз нагирифт? Я аҷиб гап мезани, яз нагирифт. Нест дига язнад. Нест? Яз нагирифт. Ҳамин ози вақти бароям қа бароям қа гап зани омади яз нагирифт настроени мара ҷазир када. Барои ман таъсир омдум яке ягон кас не. Э намеоя иҷа ҳеҷ ка фақат ман худам тоқаем худам гирифтам ин квартирара. Ай. Ман ка сахият кардум ки. Мара девона меган. Эҳе! Чӣ мекори кади арӯси ма дар иҷа? Вай, чӣ? Иҷа биё, и пеш биё. Чӣ ном дорӣ? Ма? Ҳа. Саъдӣ. Саъдӣ? Номи ма Комил. Бишинӣ. И арӯси ма. Аа. Бишинӣ, бишинӣ. И кӣ буд? Э, ҳамун кавалерам буд. Инами кавалерим ки бояд бигирам аку, ҳамуан. Биши, биши. Эй, бовар ки дилам дид ши. Э, ҳичи намекунам, биши. Бачи нағз будай. О, бачаи хубай, беҳтарин бача. Биё. Биё, биё. Биё, бой биё. Раҷон сози тинҷи. Мешава. Абед кади омадӣ? Рости гап, абед тамом накардам, раис. Ҳамун духтаре ки бояд мегирифтим шаку. Хай, хай. Хонаи ҳамун рафтам. Гуфтум масъалаи ҳамин туя бибинем ки кайда мондан дар туя. Мерам кадия бача бегуна дастибадаст када шитай. Ҳамун духтаре ки бояд мегирифтиш ҳамун? О, раисҷон, ҳамун арӯсе ки бояд мегирифтимша ҳамун. Баъд чӣ хеле кади охӣ? Ҳичи раисҷон, ӯ бача рафтим ҷа биё, чӣ ном дорӣ гуфтум? Гуфт Саъдӣ, ман гуфтум номи ман Комил. Ба ӯра мондум хесм омадум. Баъд ту ҳичиш нагуфтӣ? Не раисҷон, бояд ягон чӣ мегуфтим шон. Агар ман ба ҷои ту мешидам, ҳамун Саъдие ки поша мешикастам. А, ҳам хеле кардам дар кор. Оҳо, бара поша бишка ба ин кори кардагиш, дуюм бори кора накунам. Ман агар намерам, поша мешиканам Саъдира. Ай, бо ту кӣ? Ма? Ҳа? Ма Бахтовар. Иҷа биё? Кӣ? Бахтовар. Номи ман Комил. Ассалому алайкум. Гӯш ки Бахтоварҷон, Саъдира дидӣ? Бугӯ Комил кофтесайта. Агар биқапа, пота мешканам.